Эфири мо шурӯъ шуд. Дар эфир ҳозир мебинем чанд кас медрояд, чӣ хел меравад, ранге ки эфири мо идофаи хел нагашт. Ҳама каса соҳ ҳастед, саломат ҳастед, Худованд куҷое боша набошед, ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. Ва сабаби эфир кардани ман дар он буд, ки бисёриҳо як барномаи хуба ай Ганҷинабону, яъне актриса не муждат карда сабдан, ки барои чӣ Ганҷинабону видеош ҳар хелае нашоти Турсия рафтана, сафарҳои ҳунарии хориҷӣ Ганҷинабону. Мехоҳам ба ҳар яке шумо хотиррасон кунам, дӯстони азиз. Ман ҳозир як чиза ба шумо мерасонам. Инеҷада 25 кас омадагиай. Ина ҳар як хоҳиши дили шумо ва ҳар як саволои шумо посух гардондагиай, ҳар як комментарияда ҷавоб гардондагиай, ки апай Ганҷинабону. Ина дӯстони азиз, ҳама каса медроем, як лайкиш мемонем, 27 каса. Ина барномаи Ганҷинабону дар канали ма премьерда мондагиай. Ҳама каса медроем, касоне ки намефаҳманд, ина назар мекунем, эфири ма рафтиса, ина таҷа барномаи Ганҷинабону ай. Ина болои барномаи Ганҷинабону да меҷиқем, ҳама каса як лайк мемонем, дарчи чақчақ ай рӯи осмон мерава. Зулайхо Маҳмадшоева, салом Раҳимов, ва алайкум вассалом. Салом ва алайкум вассалом. Якум одам дромам. Ҳазор раҳмат Аҳди Хулиган 2006. Салом Меҳроҷиддин, салом алайкум. Чӣ хеле хубӣ? Ва алайкум вассалом. Гулия Файзиева, салом акай Раҳим, ва алайкум вассалом. Апаҷон, хубӣ, саломатӣ хуб. Саидов Саид, ва алайкум вассалом. Баҳ ҳазор раҳмат ба ҳамон нафароне ки эфир медонанд, дастгирӣ мекунанд. Ине хел ҳама каса медонанд, лайк мемонанд, хирсанд мекунанд. Ман миннатдорам, дӯстони азиз, ба ҳар як нафаре ки медонед дар барномаи мо премьер дамондагия лайк мемонед, дастгирӣ мекунед. Ку ҳами 40 касем барномаи Ганҷинаро ку як лайк шапа кунед, ку результат чӣ шумо мета. Рафтем, дӯстони азиз, ку ҳама каса. Салом алайкум, салом ай ғарибӣ, ва алайкум ассалом. Судия, салом алайкум, салом сози Гулия, салом акаҷон, ва алайкум ассалом. Ассалому алайкум сози додарам, корот хубай, ва алайкум ассалом сози акаҷон, тенҷи саломатӣ хубай, сабр иншаалло. Салом алайкум акаҷон, як канали маро реклама кунен. Я дӯстони азиз, канали ҳами сабр да будорен, як дастгириш кунен. Ака, телефони маро ҷавоб те. Бегмурод Оимадов, акай Бегмуродҷон, кадом номеро хати занг зада бошед? Салом алайкум, умедворум ки хуб бошед. Ҳазор раҳмат, айхандара накафи, миннатдорум. Салом акай Раҳимҷон Мансур Валиев, ва алайкум вассалом. Хуш омадед ҳамаи дӯстои азиз. Ҳазор раҳмат барои лайкҳои нозанинтон, барои дастгирии беҳтаринтон. Аллакай 53 кас дар прямои эфир ҳастен, миннатдорум. Биён дӯстони азиз, ку ҳама каса ҳамин барномаи Ганҷинабону як канали ма дай як бор ай эфир бидорем, барномаи Ганҷинабону видео премьер да мондагия. Дӯстони азиз, як лайки монен, як дастгирӣ кунен, ҳамин лайкш як садта шава. Ҳозир 28 та лайк, 50 кас бидорен, як лайк шапакш кунен. Бо далши комментария 50 та шава, бо комментария мехонем, баъд байда бо реклама сар мешава. 28 касаи дига ягон кас лайк намондиса. Диди, гапи мо дар заминаи чи? Салом алайкум ай Москва, ва алайкум вассалом. Ака, номеро танависен. Ғарибӣ, номерои ман 905 33 64 42. Ина ҳозир менависам, не ки баъди эфир занг зане ё хубш нависен, хуб мешава. Ҳозир ман медорам, ина номерора менависам. 905, ина номерора навистам, дӯстони азиз. Баъд як чиз дига, ки касоне ки барномаи Ганҷинабонуро буромада даромада наметавонанд, намефаҳманд, ки чӣ хел мисол дастгирӣ кунем, мисол барномада лайк монем. Ҳозир ман ссылкаи видеоро закрепить мекунам, шумо метавонед ки через анам ссылка бидроен, барномаро сразу лайк монед, коммент бинависен. Ҳозир ман ина, дӯстони азиз, мемонам, ҳамин хел ҳама каса бидроен. Ҳозир як дақиқа ҳамин хел, дӯстони, ку лайк чандта шид? 31 та лайк. Ҳазор раҳмати капа калон. Ана мерем, сар шид. Ана дӯстони азиз, касоне ки намефаҳмиден, барномаи Ганҷинабону закрепить карда шуд. Медроем ҳама каса, як бор дига ма гап занам, тамом смсро мехонем. Ина медроем ҳаминҷода барнома касе эфир медроe закрепить кардагиай барномаи Ганҷина. Ҳама каса ку 66 кас я лайк лайкира меҷихема. Дальше мерем ба саволҷавобо. Тайёрен ҳама каса? Тайёр бошед, тамом. Ҳазор раҳмат касе ки мон намон миннатдорум. Касера дилаш бикаша медроям мекувам ё ку саволоро бихонем чӣ гапа чанд қабл эфир накарда будем. Салому алайкум Қумсангир ҳамкурс дорӣ ака? Салому алайкум ай Қумсангир ҳамкурс дорӣ? Раҳмонов бой ҳо акаҷон ай Қумсангир ҳамкурс дорум. Чандта ҳамкурс дорум? Ай Қумсангир командири мо лейтенант Давлатов Нурулло беҳтарин шахсият ки дар любой рӯзои пастӣ баландӣ мара дастгирӣ кардагиай. Ай Қумсангир ай миннатдорум. Ай Қумсангир Ҳабибулло ҳамкурс дорум. Чандта ҳамкурс дорум? Салом алейкум бачаҳои ёбон, худо нигаҳбонтон бошад. Ва алейкум ассалом. Салом Раҳим Паҳлавон. Ва алейкум ассалом. Номерота навис брат. Навистум номерора ку браҷон. Чо карда гул? Наёфти видеоро акаҷон. Номерома навистум ку ака. Номерома касоне ки намефаҳмед номерора навистум. Ина бо медром як бори дига мемонам. Касоне да маъқулай бидроем бигирен. Ина номерои ман 900 нависум бо любой кас ёфтан осон мешавад. Ина номеро ман мондум дӯстони азиз. Имо да занг задем. Акай Раҳим фақат одамои хита барнома мекунӣ, ягон санъаткори дига фарёд кун. Фирӯзҷон Исломов ҳазор раҳмат, беҳтарин сухан гуфтӣ. Бисёри санъаткорои мо фука дар осмон мегиранд, дар барномаи мо иштирок намекунанд. Чанд касиёро гуфтем, касе дар барномаи мо омадагӣ неста, любой чиша даъват кардагиам, гуфтем чизо қати чиш қати мо гап задагиай. Суханмона рад кардагӣ ака, ман муҳтоҷи ягонташ нестам. Ман одам вай одам ай биям я ная, гуфтем гапҳо хитон медонед дӯстони азиз. Пеш ҳар як беномуси даюсе ки дурӯза мисол санъаткор як чиз шида хича бигира, ҳеҷ вақт гардани каж намекунам. Шумо қати ма бошен, ҳамаш басай. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Самира чанд солаӣ? Салому алайкум додарҷон, зинда бошӣ. Ҳазор раҳмат. 34 канали ма ба дурӯғ бинавис, дар эфир лайк монам, намефаҳмам ман чӣ хел дурӯғ. Ҳазор раҳмат Мероҷиддин, гапи хуба гуфтӣ, нафаҳмидам. Касоне ки намефаҳмед, гуфтам ку дар ҳами эфир бидро, ҳамун ссылка закрепить кардагия, болои ссылка да биҷиқ, лайк ҳамон ина. Болои ссылка да меҷиқи, лайк ҳамемонӣ дӯсти азиз. Инҷа барномаи Ганҷина бону як бор хушу тамошо кунед, аҳамият битед. Салому алайкум ака, туи чила чӣ шид? Арӯс гуфтесем дӯстони азиз, иншааллоҳ биёвем, ҳатман мешавад. Акай Раҳим туи бародар чила. Ассалому алайкум акай Раҳим ҳамшар. Ва алайкум ассалом ҳама тарафа. Ассалому алайкум, дар хизмат ягон бор ден булшида будӣ? Кира метавонӣ? Салом шабонӣ хушу ҳама касаи эфири ман биёед, духтаро бисёранд. О Мадина ТВ ака, як бор Ҷамила Каримоваро даъват кунед, ман мухлиси ҳаваям. Иншааллоҳ, не ки апаи Ҷамиларо даъват кардагӣ нестам. Салому алайкум. Салому алайкум, салому алайкум, салому алайкум. Иншоаллоҳ меёвӣ бахтша. Барномата чида дига намекунӣ, пеш намебарӣ? Барномаро Фирӯзҷон Исломов бурдесем ку, шукронаи Аллоҳ, майда майда бо дастгири шумо бурдесем. Ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунем, беҳтаринем. Ма хостум як эфирча кунем, як дастгирии шумо бо пешравии мо иншааллоҳ ки кӯшиш мекунем. Салом алайкум акай, номи Калидсоз. Оҳ, ва алайкум ассалом сози бародар, тенҷи саломатӣ хоҳед? Чила айрегар Турсунзода гуфта буден ку Рахим. Ӯ нашид ку отменӣ шид. Мо як барнома кардем ку дӯстони азиз ки барномаи чила отменӣ шид. Бовар кунед, Душанбе ба дараҷаи гармаи Тоҷикистон ки нафасат мегире, ними шаб шида шамол нест. Ака гаҳвар қати мугам бо гаште эсай кун. Гулия Файзла мара намегира чила. Мегира чӣ бане? Ба ҷону дил мегира чила, любой каса мегира, ҳамин одами дастҳои боша. О ҳазор раҳмат, 36 та лайк шид ай барномаи Ганҷинабону ку як зури дига мезанем, касе бо лайкша гирифт. Касе бо лайкша гирифт. Зиёддини Нуризод ва Шаҳзоди Давронро даъват кунед иншааллоҳ. Зиёддин Нуризода гуфтум наёмад. Зиёддин Нуризода як бор гап задам, гуфт мазам нест, чӣ хеле айнаки Шаҳзоди Даврона нагуфтам. Фаррух Мирзоев ҳазор раҳмат калон бародари азиз, тариқи суперчат навистанад ки 200 рубл гузарондӣ. Ҳазор раҳмат калон, аз замин то осмон миннатдорум. Ҳазор раҳмати калон. Якум нафаре ки ина баъди чанд қадар эфири мо тариқи суперчат навист, акай Фаррух Мирзоев. Ҳазор раҳмат калон. Акай Раҳим, ҳамин ситораи Кароматуллоро даъват намекунӣ? Иншаалло даъват мекунам. Фаҳмо ака, нафаҳмидам ака, ганҷина да дроим. Касоне ки нафаҳмиданд, мегӯм барномаи ганҷина дар эфир мондагиай, прямой эфир да ки премьер да мондагиай. Канали ма бидроин, Раҳим Продакшн бизанем, барномаи ганҷина бону меброя. Ина сураташ. Бидроин, инамида я лайки монон, я комментария бинависем, пага видео ҳуй мешава. Беҳад барнома зур гузаштагиай. Нашоти актрисаҳои пеши мо омадан, зиндагиш дар Дубай рафта, дар Турсия чӣ кор кард, ҳамаша открыто гап задагиай. Ҳама каса 100 касем ку бидроин, я лайки монен, абача я бор дастгирӣ кунем. Оҳо, салом Гулия. Ҳазор раҳмат калон. Акаҷон, ҳозир дар ғарибӣ охири моҳда Душанбе мерам. Мехоҳам ки дар ягон барноматон мар баранда гирен ма. Ҳатман ғариб биё иншаалло ба ҷону дил. Чӣ бане ака? Салому алайкум чи бачаҷони азиз, илоҳӣ аз аҳ хор нашавед. Ҳамавақт барои шумо тамом тамошо мекунам. Мо модари ғариби мухлиси шумо. О, ҳазор раҳмат модарҷони азиз, миннатдорам барои суханои некат ки ҳар хел суханам и хел мисол ширини ба мер гуфта наметавонанд. Ҳазор раҳмат калон очаҷон. Ватсап та ҷавоб ти акаҷон. Сабр, иншаалло ҳатман ҷавоб метам. Ҳозир ман дар прямой эфир мохез ма бубурам, эфир мебарам. Ҳозир эфира буд кунам. Касоне ки ман номерора додам, ватсап да имо да бинависем, ба ҳазор ответ метам. Илтимос, ҳозир занг назанед, эфир канда мешавад. Акай Раҳим, ай мусофират барои шумо ҳазор раҳмат ака. Салом дударҷон, раҳмат ба падару модарат, да ҳаққу дуо мекунем. Дударҷон лайка биги. Ҳазор раҳмат. Эҳ, и Фаррух ҳамара зад гузашт ку, бояд дастгирӣ дига. Ҳазор раҳмат акай Фаррух Мирзоев, намедонам ки ҳасти нести ака, миннатдорум. Ина миннатдории худро ба ҳамин нафар мерасонам ки тариқи суперчат навист. Ҳазор раҳмат калон. Итари будам, зиқ будам, итари шидам. Миннатдорум ку бо ягон шериндари дига ҳаста ки тариқи суперчат бинависа, бо мо дамият дастгирӣ мешава ака, хуб мешавад. Дудар ай ғарибӣ рафтум, ҳамроҳи гурӯҳтон даъват кунам, ягон ҷо бишинем, қабул мекунӣ? Любой ҷо, реальный псих, любой ҷо файрод ку мешинем ака. Мо мардуми хоксорем, хоксор мемонем ака, иншалло. Ғариб гап нест бародар азиз, ҳатман чӣ бане ай даст меомадагира мекунам, равам ҳатман зангтон мезанам. Ҳазор раҳмат, гап нест бародари азиз Ғариб. Акай Раҳим, ягон блогери ки хоксор чӣ? Акай Раҳим, ягон блогери ки хоксор ҳамаро дастгирӣ мекунен. Ҳазор раҳмат, ҳаматарафа миннатдорам ака. Салом алайкум, зиндаю саломат бошед. Ҳазор раҳмат, ҳазор салом алайкум. Ва алайкум вассалом. Ай ғарибӣ ва алайкум ёфтам акаҷон, модам лайк. Меҳроҷин, Меҳроҷиддин ёфтӣ, монди лайк. Ана дидӣ, мегӯянд ҷӯянда ё банда, агар одами бикова меёва. Ҳазор раҳмат калон. Анам шеърое ки 43 кас дар омадай лайк мондай, моро дастгирӣ кардай, сухани моро дар замин намондай. Ина 112 кас, 43 кас ку ҳами агар 112 кас бидурояд дар канали ма ҳам подписаться кунам, барномада я лайки моне, я дилмо кушода шава ку. Ёфтам ҳазор ажда туиш. Э, и бона иску акай Фаррухҷон, э бача, ҳами ту покиза бовар кардам, қоил кардӣ. Ба худо гап нест, шери на. Ҳазор раҳмат акай Фаррух Мирзоев. Агар ҳамн таи ҳами суми рой кардагита номта бинависӣ, ягон чи хуб мешава, барое ки бидонам ки ҳастӣ. Ҳазор раҳмат, шери нари Аллоҳ, худо нигаҳбонат боша ки иншоалло боварӣ дорам ки беҳтарин ака. Ака номерота. Номерои ман мондам ку 905 33 64 42. Ина барои нафароне ки намедонанд, боз як бори дига мемонам бародарони азиз. Эҳ, ана дидӣ 50 та лайк шид ку? Дидӣ мешидай ку? Ҳама каса як бидорони шерои нар. Ман як бори дига номеро ма бинависам барои нафароне ки ҳозина бародар, ман номерама барои нафароне ки ҳастанд. Ина дӯстони азиз, як бори дига навистам, дальше мерем хондан. Ҳазор раҳмат ба акай Фаррух ки се бор навист, ба худо миннатдорум. 44-ум лайка. Ҳазор раҳмат касоне ки дар барнома лайк монда. Салом айноми бачаҳакои клуб, лайка биги. Ҳазор раҳмат барои мардуми клуб. Акай Раҳим, чӣ ба саломи мора Мусофирро алек намегирем. Ва алайкум вассалом ба кулли мардуми мусофир, ба кулли анамун нафароне ки ба чиликое ки айкор меян мондан, барои ман як гап менависанд, салом менависанд. Миннатдории ҳамад нури дида тоҷи сар, миннатдорум. Ҳазор раҳмати калон. Ассалому алайкум, ман аз ғарибӣ фақат шуморо тамошо мекунам, зинда бошед. Ҳазор раҳмати калон. Як чиз ҳаминҷо дар хотиррасон кунам барои акай Фаррух Мирзоев, ки ҳамин рӯз қати як-ду бародари блогер иштагӣ будем. Баъд гуфт, чӣ ба ту эфир медрой, 170 000 подписчик дорӣ, ягон кас тариқи суперчат дар ту наменависада. Ҳазл кардан, шӯхӣ кардан, ина ини баъди чанд қапас ина мо дромем, як бародари мо навистанд. Мақсад диди, сухани нек ними давлат мегӯяд. Худованд медонад, ки ризқша кадом вақт дар банда шуда. Ҳазор раҳмати калон барои дастгирит, бародари азиз, барои он нафароне ки лайка мемонанд, дастгирӣ мекунанд, як нафаре ки пул мегузаронад тоқа барои ине, ба ҳамон нафароне ки бо морам дастгирӣ мекунанд, миннатдории худро аз замин то осмон мерасонем, чунки шумо ҳастед, мо зинда ва саломат ҳастем. Аввал Аллоҳи меҳрабон, баъд дуюм шумоин, дӯстони азиз. Э, салому алайкум, Раҳимҷон. Ва алайкум ассалом, акай Раҳим. Чӣ ба салом? Ассалому алайкум, ман аз ғарибӣ фақат шуморо тамошо мекунам, зинда бошед. Биги лайк. Ҳазор раҳмат, Зоир Касиров. Салому алайкум, ҳамкурс шумо ай Кумсангир шуморо хела таъриф мекунад. О, ҳазор раҳмат. Ҳамкурси ман кадомиш боша? Кадоме ки мехоҳа акай Раҳима ай пеш бинаву салом алейкна, дар домпечат обед то бестен остановкада худаш ба мошинаш мия. Диде, дӯстони азиз, як аз сири мара покиза палёни кард. Любой ҷой ТЖК нависа, ки кадоме мехоҳа акай Раҳима ай пеш бинав салом алейкна, дар домпечат обед беста остановкада худаш ба мошинаш мия. Ман як чизам мегӯям, дӯстони азиз, ки дар ҳақиқатан ҳамин бародар гапи роста гуфт. Ма натури таксӣ мезанам, бо баъдои коро мебурам, обед бега камкам таксӣ мезанам. Барои зиндагӣ да меҳнатам накунӣ, намешавад. Ӯ рӯз дусе бачаро гирифтам, значит ҳамон бародаре навистае, ки хай, ин мегӯянд, таксизаниам як меҳнати ҳалол, ҳамин ҷои шарму ҳаёш нест. Блогерӣ ман мекунам, таксиам мезанам, грузчикиам мекунам, ҳама кора мекунам. Номи ман Фаррух, ман ай Данғара. Акай Фаррухҷон, ҳазор раҳмат калон. Бо тариқи суперчат нависанад, миннатдорум. Ба худо қасам, ягон каси хеле дастгирӣ накарда буд дар прямой эфир. Аз замин то осмон миннатдорум. Шери нар, ҳазор раҳмат, ки чанд бор мада нависӣ. Миннатдорум, ака. Худованд бо баракат аида зиёд кунад, ки ай сари ризқи худат бу дар ман гузарондеси, ака. Ба худо, аз замин то осмон миннатдорум. Хай, таксӣ мезанам, дӯстони азиз, чӣ кор кунам? Ҳамон бародар навист, намешава. Охи, мақсад ба як блогерӣ ман бачаҳоро мебинам, мешиносам, ба худо қасам, хурсанд мешавам. Салому алайкум, чӣ хеле сози хуби, ака Зарагуб, ака, номерои Мугамборо гап зан. Акаҷон, чӣ да ай мара намехонӣ? Салом додум ку. Ина Мадина, ина Мадина, имена айтра мехонам. Мадинаҷон, салом алайкум. Ва алайкум вассалом. Ина хондум, узри зиёд. Салом, акай Раҳим. Ва алайкум вассалом. Ассалому алайкум, ака, сози хубин? Лайка мондум, чӣ ба чӣ? Салому алайкум, лайка мондум, чӣ ба мерава ганҷина? Салом, айноми Самар Қамар. О, акай Самар Қамар, сози хуби, ака, коро хуба, насрин хуба. Дӯстони азиз, ногуфта намона, канали Самар Қамар да будурен, як подписаться кунем, бародари азиз мода. Салому алайкум, чӣ хеле сози хуби? Мо суперчат надорем, намехонӣ на ин бор, акаҷон? Ина Мадина, дуюм бор хондам. Раҳимҷон, дар давраи студентимон мошин надоштӣ, нав гирифтӣ? Файзобод Элокҷон. Ҳо, Мустафо, ту бошӣ? Ҳо, шукронаи Аллоҳ. Иам ба анаму дастгирии шумо, ба лайки шумо, ба комментарияи шумо, ба просмотри шумо Худованд мара соҳиби мошин кард, Худованд соҳиби як бурда нон кард. Фақат шумо як сухане некунед. Салом, салом, салом. О, дар кори ТВ, акай Каронҷон, сози хуби, саломатӣ хуба? Ина, дӯстони азиз, як бародари азизи дигари мо дар кори ТВ бидро, як каналжа обуна шавен, ҳамин бародарои қадрдонда. Шамсиддин Султонов, ака Калидсоз, ака, шинохтен, ака? О, шинохтум, ака, чӣ ба не? Сози хуби, саломатӣ хуба? Салому алайкум, сози, саломатӣ бошен. Гӯен, Реал Мадрид ку ключ бите агари. Ҳазор раҳмат, Мадина, миннатдорум барои ҳар як видео ма тамошо мекунед, лайк мемонед, даст. Ба худо қасам, ман вақте ки эфир мекунам, як рӯз як ду нафар, ба худо, насрини магрех, ки медонӣ барои чи насрини магрез? Он ки Чӣ гуфт? Э ту Раҳим медрои дар барнома лайк талаб мекунӣ, дизлайк талаб мекунӣ, комментария талаб мекунӣ. Просто як хелаш намефаҳмад, дӯстони азиз. Вақте ки ина шумо худтон сақ медонед, ки як одам як ҷо меҳнат кард, мехоҳад, ки меҳнатша як кас қадр кунад. Вақте ки ман меҳнат мекунам, ман мехоҳам, ки ҳар як меҳнати маро шумо бинед, дастгирӣ кунед, дӯстони азиз. Не ки ман гапи ҳар каса гӯш намекунам, дӯстони азиз. Миннатдорам, ки ина 54 та лайк монден то барнома саржидана. Миннатдорам. Барномаи Ганҷина 153 касе. Агар бидроем, як бори дига лайк монем, мошологӣ мешавад. Ко ҳама каса медроем барномаи Ганҷинабону, ҳама каса медроем, як лайкӣ мемонем, 55 тай. Як зури дига бизанем, ҳамира 100 та лайк кунем, дӯстони азиз. Касе бояд лайкша гирифт. Акай Фаррух, 800 рубл гузарон, шери нар. Миннатдорам, дар ҳаққи ғарибо дуо кунед. Акай Фаррухҷон, ҳазор раҳмат калом, ба Худо, аз замин то осмон миннатдорам, ки бениҳоят дастгирӣ зиёд кардӣ, ака. Ма чӣ гуфтанем? Аввал аз номи Аллоҳи меҳрабон сар мекунам, дим ай номи шумо, ки шумо гуфтен ҳамин дуоро кунед. Худованди карими таоло тамоми мардуми ғарибе, ки дар куҷое ҳастанд, нестанд, занай, мардай, касе ки беморӣ дорад, кам ягон проблема дорад, Худованд мушкили ҳар яке шуморо осон бигардонад, соқу саломат ба ватан, ба назди зану фарзанд бар бигардед. Нафароне, ки дар Тоҷикистонанд, дуо мекунем, ки бо ба Россия бараванд барои як бурда нони ҳалол кор кардан, чунки дараҷаи зиндагӣ бениҳоят кинай. Чӣ гуфтанем, дӯстони азиз? 164 нафарем. Биён, ҳама каса даст ба дуо мевардорем, ки Худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое боша набоша, фақат ризқи ҳалол қатӣ зиндагимонро пеш барем, ба ягон нафар бадимо нараса, кӯшиш кунем, хубимо бираса. Худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад, дӯстони азиз. Ина, акай Фаррухҷон, ай номи худат гап задам. Ҳазор раҳмати калон, ба Худо қасам, гапат надорам, ай замин то осмон миннатдорам. Ҳазор раҳмат. Мадина, аҳамият натиҳ, хоксори маълумай ай феълу рафторат. Ҳозиам ҳози ман мемонам. О, ҳазор раҳмат, миннатдорам. Салом, сози бародар. Ваалайкум ассалом. Салом. Ира ҳама даст ба дуо вардошт. Ҳазор раҳмат, ака, омин. Шуморам, акаҷон, саломат бошед. Ҳазор раҳмат. Раҳимбой, номерои мугам бурате. Акай Раҳим, Худо нигаҳбон боша. Ҳазор раҳмат, омин. Ойлики шогирдо чанд сума? Ҳар хела, акаҷон. Конкурс моро бигӯ. Баъд, дӯстони азиз, ҳамин дар Кури ТВ як конкурс ташкил кардаги, як каналаш да куя бидорем. Конкурси шихе рафтиса, куя бо бутен. Раҳимҷон, бародар, Сафаралӣ Самадзод чода, я дастгириш кун. Сафаралӣ як рӯз занг зад, дига намедонам, Хуҷанда буд, омад, наёмад. Оҳ, Лола Абдуллоева, очаҷони азизи ма, сози хубаи? Очаи Самарҷон, очаи Азизбек, очаи Шаҳло Давлатова, очаи тамоми санъаткорои тоҷик, сози, очаҷон, тенҷи, саломатиё хубай? Ҳоли ма Қирған омаданем, ай дасти ту як оши тӯпаи очагӣ мехӯрам, очаҷони ма, аёдат набуроя. Мебурам дар те, ту сухани мара рад накардӣ, ма хонаи ту рафтагим, очаҷон. Ҳазор раҳмат, миннатдорам. О, акай Фаррух, канали мадам обуна бишинохӣ, эфир сар метум. Самар, Самар, ризқа Худованд метаҳад. Акай Раҳиму бачаҳои Мастчоҳ мухлисои доимии ту ҳастем ва ҳамеша хоҳон бурбуриҳои ту ҳастем, зинда бошед. Мансур Валиев, ҳазор раҳмат. Мардуми Мастчоҳ мардуми бисёр мардуми хоксорем, ки ман якда бародари шумо қати шидагим, нону намак хӯрдагиам. Миннатдорам, ба Худо қасам. Ҳар як нафаре, ки ай кадом минтақаи Тоҷикистон, Москвай, Америка, куҷое менависед, ман аз замин то осмон миннатдорам ай ҳар яки шумо. Ҳазор раҳмат. Ассалому алайкум, дӯсти азиз. Ваалайкум ассалом. 64-ум лайка мондум, Ганҷинада ждать дорум. Воҳ, мошолло, Мадина, ҳазор раҳмати калон. 65-ум лайк шид, мошолло. Ина 65-ум лайка Мадина монд. Ҳазор раҳмати калон. Акай Раҳим, ҳама номерои очаҷон худум худум охи. Дӯстони азиз, ма бародари номерои мугамбуро дода наметавонам, ака. Кӯдак дорен, акай Раҳим? Якта шукронайло. Саид Маҳмад Валиев, ина айтарам хондем, ака. Чӣ, Раҳим, ҳамаи комментариро хон. Салом, салом. Шумо назми, дурустми, саломатиётон хуб? Камтар дастгирӣ намоёнед, духтарчаи ман мухлиси чӣ. Салом, шумо назми, дурустми, саломатиётон хуб? Аз шумо як илтимос, як савол: камтар дастгирӣ намоед, духтарчаи ман мухлиси шумо ҳаст. Имконият дошта бошед, дар ягон барноматон таклиф менамудед. Номерои маро биги, апаҷон. Индирабону. певица. Апаҷони азиз, номерои маро бигир: 905 33 64 42. Ман духтари шуморо дар барнома даъват мекунам, духтарчаи нозанини шуморо. Ина ма именно барои шумо як бори дигар номерома мемонам, даъват мекунам ҳатман. Номерома ҳози ҳамин хел барои ҳамин апае ки мухлиси ашадии шумоа мега, ҳози ма ина мемонам. Ина номером, апаҷони азиз, зангам биза, ҳатман дастгирӣ ай даст меомадагира мекунам. Салом, ака Раҳим, ва алайкум. Салом, салом, ай Турсия салом. Худо нигаҳбон, дар ҳаққи ғарибо дуо кунед. Ҳатман Худо ҳар як ғариборо нигаҳбон бошад, дӯстони азиз. Ҳатман мо дуо мекунем. Акай Раҳим, Самарқанд биёен, тамошо кардан мерен. Мухлиси шумо ай Самарқанд, Насиба Раҷабова. Ҳазор раҳмат калон, апаҷони азизи ма. Ҳатман рафтани план дормо. Уҷада агар ягон одаме мисол шинос набоша, қинай рафтан. Иншолло якду нафар ҳастам, таклиф кардесам, бо ягон шиноси наздиктар биём, мерам ҳатман. Раҳим, мо мухлисои шумо ай Русия. Ҳазор раҳмат, бародари азиз. Акай Раҳим, илтимос, ҳамо Гавҳари Кулобиро бугӯ, дига эфир накунад. Чӣ ба, ака? Акаҷон, як бор реклама кунед, ба хотири Аллоҳ. Заное ки кор кардан мехоҳанд, хонада шишта сумкор кунанд, нависанд сайти ман. Дар ина сабр, иншаалло, мега як чӣ дорум. Ятими духтари манро дастгирӣ намоед, савоб дуо ду дунёро мегиред. Ӯ истеъдоди сарояндагӣ, навозандагӣ ва рақс ҳам мекунад ва истеъдоди актрисагӣ ҳам дорад. Номерома нависам, апаҷони азиз, занг занед. Лайк айноми бачаҳои Разиян биқаб лайка кардем. Ҳазор раҳмат. Салом айсангуда, ва алайкум ассалом. Ҳазор раҳмат ба ҳар яке шумо, дӯстони азиз, бародарони гиромиқадри мо. О, ҳазор раҳмат, очаҷон, барои лайки зебод, барои лайки ширинат. Миннатдорам ай замин то осмон. Ба Худо қасам, ай ҳамат ки имрӯз чӣ да хирсанд шидам, ки якум бор худам тоқа эфир кардам, дар эфирам ҳам навистанд, ҳам пул гузаронданд, ҳам эфирам хуб рафт, ҳам гапҳои хуб навистанд. Ягон кас лишний гап нанавистанд. Ай замин то осмон миннатдорам. Ба Худо қасам, ҳар як кадомет ки сухани нек мезанед, ҳар як кадомет гапи хуб мезанед, хирсанд мешавам. Раҳимҷон, додари азиз, ман ҳам мухлиси ашадии шумо, канали марам як дастгирӣ кунед. Ҳазор раҳмат. Амир акаҷон, такрор бигӯем. Ҳазор раҳмат, ҳама каса зинда ва сарбаланд бошед, дӯстони азиз. Мегӯянд ки гап чӣ қадар бисёр шава, анам қадар одам беқадр мешава. Ман хеле қатъи шумо гап задам. Чира гуфтанем, дӯстони азиз, ман намехоҳам ки ай шумо дур шам, лек бисёри вақт вақте ки эфир бисёр мекунем, мардум ҳар хел гап мезанад. Як каси дига ҷада биромад, Баҳроми Раҷабалӣ. Ина дуюм кас тариқи суперчат навистанд ки ҳазор раҳмат калон, акай Баҳромҷон. Нигоҳ кун ки ҳамин бародар кӯшиш кард ки бинависа. Акай Баҳромҷон, ҳазор раҳмат, тариқи суперчат навистанд, тариқи ин қадар заҳматҳои кашидагитон миннатдорум. Ба Худо қасам, мебинам, ҳар як кадомат як гапи хуб менависӣ, як дастгирӣ мекунӣ, ман ҳам хирсанд мешавам. Ака, ман комментария карда шумода дароян, дароян. Акаҷон, чанд сум дар реклама мекунед, ака? Чира, акаҷон? Ман дар Душанбеем, ака. Салом айноми мардуми Қурғон ва ай ғарибо. Акай Раҳим, ба шумо барори кор. Ҳазор раҳмат. Барои чӣ бародар навист ки ай куҷое меоен, Раҳима? Соати абето дар остановкаи Домпеча дестин, Раҳима меоен. Ман такси мезанам, рост мега, дӯстони азиз. Ягонта заказ кине, любой ҷо мерам, хизмат мекунам, ака. Як марда 40 ҳунар кама, мега, зара хонаи. Ин лайкҳо барои Раҳимҷон. Ҳазор раҳмат калон, ака. Салом айноми бачаакҳои Москвача, зинда бош. О, Раҳимҷон, биги лайка. Ҳазор раҳмат, мардуми Москвача, ҳамсоя қишлоқ. Ман қатъи шербачаҳо бисёр гов мол чарондагиам. Салом, Раҳим, илтимос, як бозӣ конкурс ва калла нагир. Раҳимҷон, ман конкурс, ба Худо қасам, чанд касо гуфтам, ба гардан нагирифтам, дӯстони азиз. Агар не, чӣ дар кор охир? Салом айноми бачаҳои Кулобҷон. Акай Раҳим, чӣ тари сум ва ё номерои телефонта партом мешава? Ака, любой ҷода партом мешава, қабулай. Номерои телефонда партом, меҳровар лаззато, любой ҷода мешава, ака, қабулай. Бидантон барои ман як сухани нектон кардан, ака, миннатдорум. Ҳамаш мешавад, фақат дастгирӣ, ҳами якдигарро дастгирӣ кунем, ҳамаш мешавад. Ина номерои ман 905, ина 905, ина номерои ман. Саломсозӣ акай Раҳим, Қисматуллои Зара Аргун кушоши дар дигар. Ман аз шоти Зара ягон чи гап намезанам, хеле одаман таваккалаш ба Худо, ҳар кай пайи кори худаш шава. Зара дӯсти мо буд, мемонад, таваккалаш ба Худо, дар куҷои кор кеса на кеса, ӯам бародари мо қатъи ака қурбон о шава ба Худо. Аэропорт меои заказ кунем. Зикриё Исматуллоев, аэропорт меои заказ кунем. О, ту занг бизан ака, любой ҷо меом. Бу дар кор шава, дар аэропорт эфир мекунем, ки не як бародари ғариб ба встречать кардем. Салом алейкум ака, сози хуби Зарагиҷӯш. Салом алейкум, 1000 сомонӣ ёфтагием, 10 оила камбағал боша будем мегӯм. Рахш теҷе, салом алейкум, 100 000 сомонӣ ёфтагием, 10 оилаи камбағал. Гап нест ака, номерома биги, занг бизан, худат қатӣ мебарам. 10 оила чи, 100 оилаи камбағалай. Ҳоло авҳолша мебинӣ, валлоҳи қасам, талхат мекафа, тақсим мекунӣ. Худат ба даст пои худат бар ака, ман мегӯм кадом кадомай бубар бити акаҷони ма. Ту ҷуръат ка ҳамин корра бикун. Номерои ман 905 33 64 42. Конкурс ҳаромай акаҷон, накунед реклама. Бале, бале, дӯстони азиз. Ака, мо да Олег надодӣ ку, ашки ғариб ина. Ваалайкум вассалом, ба пеш ака, ташаккур. Баҳром, бо ҳазор раҳмат калом, тариқи суперчат нависанед, миннатдорум, бародари азиз. Бо кӯшиши хита дареғ надошти, шери нари Аллоҳ. Ҳаромай конкурс, Раҳимҷон. Узри зиёд, дӯстони азиз, ҳамҷода як бародар кардагӣ буд, мара бовар намекард. Узр, бахшиш, бахшиш. Канали манам айноми бачаҳакои Муминобод аз Германия. О, салом, салом разан, ваалайкум салом, салом. Канали мара як шанс реклама мекунӣ? Дар личкам навис акам, мегӯм, иншолло арзонак реклама мекунам. Акай Раҳим, якум советский щит навистесам, намехонӣ. Муҳаммадсалим Холбобоев, ина Муҳаммадсалим Холбобоев, ина якним соат пас ина ҷавоб додам. Шеринар ака, ма гуфтам ки номерои мара эфирта гап зан, ҷои кор ҳаст. Ини касе ҳаста, ина, дӯстони азиз, Каром 0707, ҷои кор дошта. Охи ма, дӯстони азиз, бисёрият мегӯянд бинависед, ман ҳар як кадоми тира намешиносам, ки ӯ чӣ корай, чӣ кореса. Иҷада ин нафаро мара бовар мекунанд, доверия мекунанд, мераванд, яке набошад дурӯғ вай дар пеши ё ман дурӯғгӯ мешавам. Охи ман хеле намедонам, акаҷон, ман як каса нашиносам, надонам, чӣ хел даъват мекунам. Реклама сабр, иншаалло, личканда бинависен, реклама мекунам. Ман иҷода гуфта наметавонам, ҳар хел 100 сум мекунам, 500 сум мекунам, 1000 сум мекунам, 400 сум мекунам, реклама ҳар хел мекунам, бародарҷон. Майлаш акаҷон, Аллоҳ нигаҳбонтон боша, омин. Ҳар куҷое бошен, худтона эҳтиёт кунед. Ҳазор раҳмат, Мадинаҷон, хоҳари азиз, миннатдорум. О, бениҳоят гармай, раби арақ кардем, ба Худо гармай, Тоҷикистон нафасат мегира, ака. Акай Панҷлиф, дар личкам навис ака, иншааллоҳ мегӯм, ака. Салом алайкум, номерои хуш шудем, Худо ҳофиз бошад. Гап нест, Зулайхо. Салом ай бачаҳои Фархор. Ваалайкум ассалом, сухани хуб гуфтӣ барои конкурс, рост мега акаҷон, ҳаром кохис. Бале, бале, Худо ҳамаро нигаҳбон. Салом алайкум ака, биги лайк. Ҳазор раҳмат. Туи чила чӣ, туи чила отмени чи, дӯстони азиз кун. Хайр, дӯстони азиз, Худо нигаҳбонтон бошад, дар куҷое бошед набошед, саломати сарбаланд бошед. Мехоҳам ҳамҷода эфира ба анҷом бирасонам. Дар Тоҷикистону малакаи соат чанд шид? 12 шаб шид, ака. Ма дигар рӯзо тои чода таксӣ мезадам. Хайр, шукрона Аллоҳ, модарҷони азизи мо ба шаҳри Душанбе ба пеши мо омада, Худованд нигаҳбонаш бошад. Имрӯз амура тамошо бурда будем дар хизмати модарҷони азиз. Касе ки падару модар дорад, ҳеҷ вақт дастгирира ва хизмати падару модар аётон набуред. Ҳама чиз фаромӯш мешава, ҳама чиз не. Салом акай, хуш куҷои севра туи чилаши зара чӣ барнаист? Зикриё Исматов, рӯзи 23 миём ака, занг мезанам. Ба гап нест ака, пешакӣ бугӯ, ки ман дар ҳамин Душанбе бошам, ака. Чӣ мене, акаҷон, бигӯен заное ки бекурам. Ваалайкум ассалом, ваалайкум ассалом. Раҳимҷон, ай ҳамин кори худутон хубай. Раҳимҷон, ай ҳамин кори худтон хубай. Бале, бале, номрои хуш. Бале, дӯстони азиз. Хайр, дӯстони азиз, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Лайка, дастгириро фаромӯш накунед. Худо нигаҳбон то эфирҳои оянда. Ай касеро хондум. Мисол, ҳазор раҳмат калом барои навистанаш. Ай касеро успеть накардам, узри зиёд. Дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон бошен. Иншааллоҳ, ки бо ма кӯшиш мекунам, ки ҳар як эфирда ба саволои шумо ҷавоб гардонам. Худо нигаҳбон, дӯстони азиз.